Салом алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Имрӯз дӯстони азиз тарзи тайёр намудани торт монастирский избаро барои шумо пешкаш мекунам. ҳозир айни олуча ҳастай, барои ҳамин хостам ҳамира нишон тиҳам. Агар олуча надошта бошен, метонем ба джем тайёр кунем духтаро. Як пачка маргарин ё масло сливичный ҳам меша духтаро, фарқ надора. ҳами 72% боша бо хубай. Маслай ма шедрай лета як пачкаша 200 грамм истифода бурдистам. Маргарини шедрай лета бо ҳамроҳи ҳозир иҷада қариб 2 пиёла орд гирифтагим, пурпур нестай. Бо нарасид бо илова мекунам як қошуқча разрыхлитель ва 200 грамм як пачка ҳами пачкаҳои майда сметана. Сметанаи ма 30%. Шумо метонед 15% ҳам истифода барем, фарқ надорад духтаро. Маргарин тон ки фоизиш баландай, писочни хушрӯ мешава худаш. Маргарин ҳаст фоизиш паст, вай уқа писочни намекуна. Ба ҳамин хотир 72% дар пачкаҳошо навистагиам хали гирен. Тамом маҳсулотшан ҳами қай шакар ягон чи надора. Зволамон ҳанам хел мешурем ки аз дастмон ҷудо меша, на сахти бадай, на сусти бад. Бинед ҳами зволаи писочни мягкӣ мебия, мулоим. Ба 15 та ҳами хел шарикча ҷудо мекунем. 15 та мешава. Тақсимаш мекунем. Ба чашм нигоҳ мекунем, ҳамаша бо як размер мемонем. меиста хоҳен дар холодильник монем, нахоҳен ҳам ҳеҷ гап надорам. ман намондум духтаро, ҳами хел мондум, туну кардам. олучара донаҳошам мегирем, ҳамаша донашам мегирем. баъд шакар мепошем болошта, мепечонем дар ҳарорати 200 градус духовкада мепазем. Байни духовкада камтара мезалатисти меша, писочни тезда мепаза. Як торти ҳаст ки ҳам лаззатш аҷоибот, хушрӯвай, писочник да крем мекунем. Аз дигар тортҳо фарқияти калон дора ба лаззатш, бо ҳами начинкаи олуча аҷоиб хеле вкусуш мешавада. Дигар тортҳои хеле бисквит мягкӣ ё ягон жем дошта бошад ва ё дигаран. И дигар хеле духтаро, як бор тайёр кунем. Ҳар як торт лаззати худша дора, маззаи худша дора. осонай тайёркуниш, вақти бисёр намеравад, тез тайёр мекунем. Панҷтаги се бор меша листа мепазен. Панҷтаги ҳам хеле мепечонен. И як намуд печонданаш буд, бо як намуди дигаи хел тоб метиҳем. Анами хел тоб метиҳем духтаро. хоҳен ай намуд кунен. ман ду вариант нишон додам ки кадоми шумода осон бошад. анаки занҳои азиз, кида намефора ки ҳармоҳа маоши худша дошта боша. ҳамаи мода мефора ки дошта боша, маоши хумон алоҳидагӣ боша. ин маоше ҳаст ки беҳад баландай маоши ширкати Атомира. агар ба қонуну қоидааш кор кунен, так тондами 2 одам мебиёрен духтаро, бисёр одам намебиёрен. Расход надора, ҳар моҳ бихарен, балотон бусӯзед, хеле гапо нест даиҷа. Танҳо як бор 6 моҳда харид мекунед. любой чизои даркория, чизои фоидабахша, ҳами кремош, маззош, доруҳош, витаминош, шампунои барои мӯи сара барқарор кардан, ҳамаш натуралния духтаро. чизе ки харидорӣ мекунед, бурд мекунед. як бор харидорӣ мекунед, тамом кора сар мекунед. 2 одам мебиёрен, структуратонам месозен. одамтон бо одам меёра. ҳамаи мо шинос дорем, дугона дорем, хешу табор, ҳатто шавҳарошон қати кор кадестия. анами группаи апай шаълора наставникша ма шумода пешниҳод мекунам, тавсия медиҳам ки медоне ки ҳама вақт апай шаъло беҳтарин зан аст ки группаш ҳамхи калона, группаи номдорае ки ҳама бо ҳамроҳи ҳамё кор кадестиям, корашона пеш бурдестиям. ёд метия ҳамара ба мисли худаш пеш мебара, ба маоши баланд мерасона. духтаро номерошонда муроҷиат кунед. апай шаъло ҳамара мефаҳмона. шуморам соҳиби маошҳои баланди ҳар моҳа мешавен. аз 100 000 рубл маош мегирен. и беҳад маоши баландай. анами листа 5 донаи мемонем. анами ранг мешава, мегиремша пухтаги алакай, меброя камтараки оби ҳаму олуча, ҳеҷ гап надора. ва мо лозима барои крем 600 грамм сметанаи 30% гирифтам. хоҳем ба қаймоқам тайёр кунен. пачкаки сметанаам боша мешава. як пиёла ҳамроҳ кардам 600 грамм да маразелник да мондум. 10 дақиқа истод, гирифтам миксер қати лат мезанем. бо як пиёла аз сливки шеф дукат ҳамроҳ мекунам, барое ки сметана уқа сахт намешава. барои фоизиш камай 30% сахт намешава. ба ҳамин ҳисоб бо шеф дуката ҳамроҳ кардам ки камтар ёрдамаш тия сахт шава. агар дар Россия бошен духтаро, бисёр саволо меша аз ҳамин Россия, метонен ки ҳамин
сметанара 30% гирем, барои ки 15-20% тиршакай ҳамроҳи сукшони молоко ё варёнка бе миксера мехел ба қошуқ кобин тамом. Анаи вариантам мешава, беҳад кремиш болаззат мешава. Барои ки дар Тоҷикистон кадоме ҳастай, анами варианти маракнем беҳтарин крем мешава. Ҳами Россиядам випак ҳастай, ҷои шеф дукада, шантипак ҳастай, белария ҳастай, ё ҳамаш ранги шеф дукатан. метонем ки айваям камтар ҳамроҳ кунед, ягон кремотон агар сахт нашава, ҳами сахт мекуна. И варианти беҳтаринай, бисёр барои крем савол мешава. ҳами чанд бошад видеода мефаҳмонам духтаро, хушрӯ то охири навора ҳама вақт гӯш кунед. Крема вариантҳои Тоҷикистонда, Россияда монанда, барои ки мода шеф дуката иҷада Тоҷикистонда, Россиядаш кремои випак, шантипак бо вариантҳои творожни сир ҳастай духтаро. Шароиттон боша, зуртон бираса, сливки 33% бо ҳамроҳи сахарни пудра ва творожни сир навистагиам пачкода мегирен, крем тайёр мекунед. ҳар сеша якҷоя хунук мезанед, меша креми болаззат, камтар крем тиршак меша ҳисоби творожни сир, вай маззаша мехелай. беҳад креми сахт меша, ғавсак меша, барои стойкости ҳами торт намеҷунба. Креми сахт хушрӯ, ҳама вақт торт падвадид намекуна ба чӣ хеле торти набоша. Аввал ман 5 донаша мондум духтаро, крем кардам, ба 4 донаша мондум, ба 3 донара, ба 1 донара. ҳам хел 15 дона кардаги будам, ҳамаш туғри шуд. осонакай и торт ами вақти бисёра намегира духтаро. тайёр кунем, болошда метонед шоколада тиёрка кунед, хоҳен глазур кунед. Глазури осон дар ами ки ҷой набошед, як вариант ҳастай ки сгӯшони молокоро бо ҳамроҳи какао якҷоя мекунед, болошда пакета мегиред ё ба қошуқам ҳам хел мегиред, глазур мешавада, хушрӯ меша украшени торт. Варианти дигари шоколада тиёрка мекунем. иам як варианти осонай барои ороиш додани торт. ина духтаро чанд вариантошам гуфтам, кадомеш ки шумода боша бо ҳамроҳи ҳаму тайёр кунед. беҳад торти болаззата мемонеша холодильникда 1-4-5 соат меиста, питаца мекуна, баъд мебринша. ҳозир буридагишам нишон медиҳам. раҳмати калон духтаро, барои дастгириҳотон, барои суханҳои нағз, барои дуоҳо, зодрӯзи модарма табрик карден. ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. беҳтарин подписчикои ма, ҳамеша шумо дастгирӣ мекунед. ман бо мотиватсия мегирам, видеоҳои нағз барои шумо пешкаш мекунам. чӣ хеле ки шумода маъқул мешавад, ҳами хел кӯшиш мекунам. духтаро, ҳазор раҳмат. лайкора фаромӯш накунед. лайк барои пешравии канали мо даркорай. иншоалло ки кӯшиш кардистам тез бо бурорум. ид буд. боз як бори дига ҳамаи шуморо ба иди қурбон табрик мекунам. идгарда кардем, кам кардем духтаро, ҳар ҷоам нарафтам. очам қурбонӣ дошт, хонаи очамда будам, да уҷа будем. торт заказ кардам духтаро, аз Париша торт, мешиносен шако, канал дора, заказ мегира. тортшам хе бамаза, успед накардем, мо коромон бисёри бад буд, ҳисоби очаи ма дузанда, ҳай вақт надоштак. ман ёрдамаш кардам, то рӯзи вая дарзоша успед накардак, ёрдамаш кардам. ҳам ниничамон касал буд, Юсуфҷон касал буд, дига келинмо намедонем ки кадбонай ки маззаш набуд. Юсуфҷонам хе ғам дод, чанд рӯз ами ид мешдагида гӯшдард, ами осложнение буд, қиртақошам қаличин мекуна, соз намеша. ҳозир айни ки ҳамаи чиза даҳанашда мекуна, чизе ами замин меёва даҳанашда мекуна. баъд мо худмон заказ кардем торта, барои ки ҳами вақтода меша ки одами худаш пазандагарам боша, наметона. заказ кардем, ина торт мона пухтак, роӣ кард, 100% торти бо мазза, бо творожни сир, кремаш. ина кадоми даркора заказш кунед, ягон ҷашнода. беҳад тортш болаззат, торти калони хушрӯ. ина идои морам ам хел сар шуд, навор кардам. айна ириска, славянка, ёра худмон пухтем, самбуса. ид муборак. تبارک بر شما
عید فطر آمد مبارک بر شما مظهر توحید و ایمان آمده مؤمنان را عید مهمان آمده یک ندا آید برای مؤمنان مژده بخشش ز سوی آسمان روزداران آمده عید سعید آن که باشد بر دل духтарои бо чанд рӯз пеш ҳами ид буд чӣ рафтем инглишома рекламада дидим ки арзон шуда чизош скидка шуда баъд рафтам ами пасудо харидорӣ кардам маъқулм шудак ина камтар боша гуфтам беям хеле нишон тим ки бинен чӣ хеле инглишҳо магазин ҷадам пасуда гул ам хали чизо бисёр мефурӯшанд мада инами золотистиё форид ай ҳамиё гирифтам чанд амудай бинени ҷада ма оз ба хона мерам распаковка мекунам кадомоша гирифтам ҳамиё ҳамаш 50% шуда 12 сом 11 сом 7 сом 10 сом 9 сом дӯстони азиз имрӯз аз мағозаи инглишҳом камтарак пасуда гирифтам барои шумо распаковка мекунам ина хали пасудое ки золотистияй ина духтаро ина хали золотисти гирифтам то 20 июна ҳамаи чизошон скидка шудагия инам хали пасудоошон ё пластмасси сахтан ё шиша нестан лекин ҳами тортгирида хушрӯай ман барои тортгирӣ гирифтам хали шишагиёшам дорума хали узор надора хушрӯ нест ранги ай намудо гирифтам ози нархошона мегум дар пуштиш навистагия ё 50% скидка шудаги буда баъд ай 4-5 гирифтам ирам хушрӯ иам пластмассиш сахта айни намуд ба гирифтам ами намуд 3 дона дошт дуташа гирифтам барое ки сеюмгиш дефект дошт аллакай арзон будай ҳама харидорӣ када ин 9 сомона як донаш 18 сом будай як донаш 9 сомон шудай скидка қатъи шам необычный хушрӯак духтароира бинен пирожный ягон чӣ мегирӣ чики намефаҳмай пластмассиш сахта лакшам намерахай хеле мебара истифодаш мебари ёш 13 сомон як донаш 26 сом будай 13 сомони барои ки 50% буд ишамам хе 13 сом нами хали чизора ам қачиса гирифтам омадам бо ҳамиё маъқул шуд намегирим мегум бо мерам як чиза мебинам ҳавасам мекунам раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед.